ду хонагаҳои фурӯшӣ ки шумо дер боз интизор будед бо нархҳои арзон ҳамагӣ 250 000 сомонӣ ва 315 000 сомонӣ. ҳар ду хонага ҳамсоя мебошад ва дар ошшонаи пас дар панҷум ошшона ҷойгир аст. пад абой тайёр мебошад. навор монда ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро ба пурраги фаҳмонда нишон метиҳем. сар мекунем аз суроға. ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаҳои фурӯшии имрӯзамон дар шаҳри ваҳдат ҷойгир мебошад. аз ин тараф стансия ва роҳ ба сӯи ҳайкали модар, дар ин ҷо стадиони марказӣ ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёре бад гап намезанем, рафтем. ин ҷо дохили подъезд, шахтаи лифт ва дӯстони азиз ҳар ду хонаи фурӯшӣ. сар мекунем аз дасти рост. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. ин ҷо якум ҳуҷра, ошхона, дуюм ҳуҷра ва ҳоҷатхона ва ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якхонагае духонага кардагианд бо масоҳати умумии 45 метри квадратӣ дар панҷум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошшона иборат мебошад. хона дӯстони азиз чӣ хеле мебинед, стяжкаи пол, шкатур, шпаклёвка бо ротманд, монтажи барқ ва дигар корҳои лозима ҳамаш кардагӣ аст дӯстони азиз. дар назди бино стадиони марказӣ ва мактаб аст. нархи ин хона бошад ҳамагӣ 250 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. якбора мегузарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хона каме калонтар аст дӯстони азиз. марҳамат, худи хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷра. ин хона аллакай 57 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз ва нархаш 315 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад, назди стадиони марказӣ. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона ва ғайра. трезаи ин хона бошад тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад дӯстони азиз. сохтмони бино айни замон идома дорад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсаби ё ки телеграм муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аҳамиятед ҳар ду хона пад абой тайёр мебошад. мехариду каме таъмир мекунед, зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман дар омада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар дар омада обуна шавед дӯстони азиз.